устураҳо ба ҳақиқат табдил меёбанду дар баъзе ҳолат ҳақиқат баръакс зудуда мешавад. инҷо дар гузаштаи дур одамон зиндагӣ мекардаанд. дар ин ҷо хоҷаи ҷонбоз бо 2 нафар фарзандашон хобанд. зиёратгоҳи мардум аст ва ҳамин хел ривоят мекунанд ки гӯё инҳо хешҳои Саид Хоҷаисоқи Валӣ бошанд. зиёратгоҳи мардуми маҳаллӣ ва болотар аз ин ғорест бо таърихи ҳайратангез. роҳе ки хоҷа Исҳоқи Валӣ тай намудааст, имрӯз гулзор асту барои ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ, хоса сайёҳатҳои экологӣ, таърихию зиёратӣ ва кӯҳнавардӣ мутобиқ мебошад. кӯли лаби ҷай бори аввал ва инро ҳам телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба таври касбӣ рӯйнавор овард. кӯли лаби ҷай бояд омӯхта шавад ва ҳамчун минтақаи сайёҳӣ истифода гардад. мустанади лаби ҷай рӯзҳои наздик аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзур мегардад.